намояндаи калонтарини хирсҳо хирси бузурги нуркӯтоҳ аст. Ин ҳайвон нисбат ба хирсҳои ҳозира 2 маротиба бузургтар буд. Ё пойҳои бисёр ҳам дароз дошта ғизолҳои сайди асосиаш буданд. Ин ҳайвон тахминан 12000 сол пеш мурда рафт. дар сайёраи миррих ҳам барф меборад. аҷоибаш дар он аст ки дар он ҷо ба ғайр аз барфи оддӣ боз барфи аз гази карбонат ҳосил шуда низ меборад, ки одатан онро дар забони илм яхи хушк меноманд. ҳангоми пасӣ ҳам ҷойгир кардани 100 миллион атоми ҳидроген занҷире ҳосил мешавад, ки дарозияш ҳамагӣ 1 сантиметр аст. тайёраи муосири мусофиркаш ҳангоми парвоз дар муддати 9 соат тақрибан 50-70 тонна оксиген сарф мекунад. дар ин муддат тақрибан ҳамин қадар оксигенро дар равандҳои фотосинтез 25000-50000 гектар ҷангал хориҷ мекунад. мавҷудоте ки нисбати ҷисми худ мағзи сари калонтарин дорад ин мурча аст. қариб 70% мавҷудоти зиндаи рӯи заминро бактерияҳо ташкил медиҳанд. вақте бори аввал аврупоиҳо ба австралия меоянд, аз аборигенҳо мепурсанд ин ҳайвоне ки ҷаҳида роҳ меравад чӣ ном дорад? аборигенҳо ҷавоб медиҳанд кенгуру, ки маънояш мо намефаҳмем буд. миқдори зоғҳо дар тӯдае ки зимистон дар ягон майдони ҷангал барои шабгузаронӣ ҷамъ меоянд то 200-300 ҳазор мерасад. филҳои модина гӯшҳояшонро ширақо занонда бо ин роҳ фарзандони худро ҷамъ меоранд. харгӯш бо пойҳояш ба замин куфта аз хатар огоҳ мекунад. парчами аляскаро писарбачаи 13 сола сохта аст. коди телефонии байналхалқии антарктида тарҳ 672 мебошад. ягона кишваре ки дар тӯли 1 соли 1983 ягон таваллуди тифл ба қайд гирифта нашудааст Ватикан аст. тимсоҳҳо сангро фурӯ мебаранд то ин ки ба қаъри об чуқуртар шино кунанд.